ба хотири гиромидошти барқарорсозандаи сохти конститутсионӣ собиқ корманди милитсия Маҳмад Амон Амонов лавҳаи ёдгориаш дар саҳни мактабе ки таҳсил кардааст воқеъ дар деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Ҷабор Расулов гузошта шуд. Иқдоми мазкур дар доираи ҷашни рӯзи милитсия ташкил ва ба ин муносибат чорабинии тантанавӣ доир гардид. бахшида ба рӯзи кормандони милитсия бо мақсади гиромидошти хотираи неки собиқ корманди мақомоти корҳои дохилӣ сержанти калони милитсия Амонов Маҳмад Амон Комилович дар назди муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 10 ҷамоати диҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов ки ном бурда таҳсилдидаи ҳамин дабистон аст лавҳаи хотиравӣ гузошта шуд. дар чорабинӣ ки баҳри арҷгузорӣ ба хизматҳои Маҳмад Амон Амонов доир гардид, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, омӯзгорону хонандагон ва аҳли пайвандони марҳум ширкат варзиданд. гузоштани лавҳаи ёдгорӣ бо ташаббуси созмони ҷамъиятии сипарони ваҳдат анҷом дода шуд. созмони ҷамъиятии мазкур дар сафи худ иштирокчиён ва барқарорсозандагони сохти конститутсиониро ҷамъ намуда аз рӯи принсипҳои ватандӯстию инсондӯстӣ фаъолияташ ба роҳ монда шудааст. дар рафти чорабинӣ таъкид карда шуд ки Маҳмад Амон Амонов 7 октябри соли 1966 дар деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Ҷабор Расулов дар оилаи деҳқон таваллуд шудааст. баъд аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил ва хизмати ҳарбиро сарбаландона адо намудааст. фаъолияти кории худро аз соли 1984 дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ оғоз ва дар самтҳои гуногуни ин мақомот то соли 1998 яъне то дами марг кор кардааст. номбурда аз соли 1998 зимни иҷрои вазифаи хизматӣ дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҷасорат нишон дода ба муқобили гурӯҳи мусаллаҳонаи Маҳмуд Худойбердиев мубориза мебарад ва дар ин набард қаҳрамонона ҳалок мегардад. хизматҳои ӯ бо медалу ифтихорномаҳои зиёд қадрдонӣ карда шуданд. ҳамхизмати ман амонҷон буданд ки дар мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд кор мекарданд. мо ин ҷавонмард кати чандин маротиба дар сафарҳои хизматӣ иштирок кардем. мана ҳозир чӣ хел ки ҳамин фарзандои ҳамин бузург дар мақомоти корҳои дохилӣ хизмат каросанд. айни замон писари Маҳмад Амон Амонов дар пайравӣ ба касби падар дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ кору фаъолият дорад. мавсуф соли 2014 бо дастгирии роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ ба факултети рақами 4 академияи вазорати корҳои дохилӣ дохил шуда, соли 2019 муассисаи олии таълимиро хатм, идомадиҳандаи касби падар буданд барои ӯ мояи ифтихор аст. имрӯз лавҳаи падари бузургвори маро дар назди мактабамон деҳаи Тоҷикобод гузоштаанд, миннатдории худро мерасонам. ман айни ҳол аз шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Зафаробод кору фаъолият намуда истодам. тӯли 1 сол 3 моҳ мешавад ки дар онҷо тӯли кору фаъолият намуда истодам. ман соли 2014 ба академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дохил шуда, соли 2019 онро хатм намудам. ман кӯшиш мекунам ки он корҳое ки падари бузургворам ба анҷом нарасиданд, ман онро ба анҷом расонам ва барои ватани азизи хеш ҳамеша хизмат намоям. ҷонисории Маҳмад Амон Амонов ба нафъи ватан қадршиносӣ шуда барои зиндаву ҷовид мондани номи ин абармард дар деҳаи Тоҷикободи ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов кӯчае ба номи ӯ гузошта шудааст. ҳамчунин дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳия ҷиҳати тарбияи ватандӯстии хонандагон гӯшаи ахтарон ба номи Маҳмад Амон Амонов фаъолият мебарад. ҳама ин қадршиносиҳо нишонаи эҳтироми мардум ба фарзанди диловари ватан аст.